дар доираи лоиҳаи вусъатдиҳии ҳуқуқ ва имкониятҳои иқтисодии занону духтарон тавассути тақвияти иқтидор ва дастгирии техникии онҳо дар ноҳияҳои мақсаднок даври ду мизи мудаввари ҷанббастӣ доир гардид. мавзӯи он таҳкими ҳамкориҳои сохторҳои давлатӣ, бахши хусусӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ дар вусъатдиҳии ҳуқуқ ва имкониятҳои иқтисодии занону духтарони осебпазир мебошад. мизи мудаввар бо иштироки 40 нафар аз ҷумла намояндагони шӯъбаҳои кор бо занон ва оила, сохторҳои созмони миллии муттаҳид, ташкилотҳои ҷамъиятӣ, мушовирони тиҷоратӣ, занону духтарони фаъол, кормандони лоиҳа ташкил ва гузаронда шуд. бори дуюм аст ки ба занҳои хонашин, ба занҳои имконияташон маҳдуд, ба занҳое ҳастанд ки дучори зӯроварӣ ҳастанд, яъне каме ҳам бошад кӯмаки худро мерасонанд, таҷҳизотҳо ва дарсҳои ҳуқуқӣ гирифтанд ва бисёр чизое гирифтанд ки дар зиндагӣ кӯмаки зиёд расонда истодааст ба занҳое ки имконияташон маҳдуд аст, занҳое ки дучори зӯроварӣ гашта истодаанд. ёдовар шуд ки лоиҳа аз 20 июли соли равон оғоз гардида 20 ноябри соли 2023 ҷамъбаст гардид. дар муддати 4 моҳ зиёда аз 150 нафар занон аз ноҳияҳои мақсаднок дониши молиявии худро баланд бардоштанд. ҳамчунин дар дораи ҳамин лоиҳа зиёда аз 48 нафар занон ва духтарони хуннишин дар ноҳияҳои мақсаднок соҳиби ҷойи кор гардиданд. Мне очень понравилась вот эта организация. Меня пригласили с организации МУНИС на этот обучительные вот эти тренинги, которые прошли. Мне очень были полезными. Они мне очень помогли думать еще шире и становиться еще лучше, и помогать другим даже. Я бы очень хотела в дальнейшем тоже развиваться в жизни и других привлечь к этому, чтобы они тоже смогли достичь чего-то в жизни. ҳамчунин аз тарафи ҳамоҳангсози лоиҳа оид ба натиҷаи фаъолияти вусъатдиҳии ҳуқуқ ва имкониятҳои иқтисодии занону духтарон тавассути тақвияти иқтидор ва дастгирии техникии онҳо дар ноҳияҳои мақсаднок даври ду ба иштирокчиён маълумот дод. гуфта шуд ки лоиҳа давоми фаъолияташ дар ноҳияҳои мақсаднок бо занону духтарон вохӯриҳои шиносоӣ, семинарҳо, ҳавасмандгардонӣ оид ба нақшагирии бизнес, дарсҳои мастер-класс ва машваратҳо баргузор намуд. ин лоиҳа дар минтақаи мақсаднок, вилояти Суғд, шаҳри Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, вилояти Хатлон, ноҳияи Ёвон ва Восе, ноҳияи Тобеи Ҷумҳурӣ, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Рӯдакӣ гузаронида шуд. дар дораи барнома намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятӣ, гендер ва тараққиёт ва фидокор низ баромад намуда оид ба фаъолияташон дар доираи ташаббуси Нури Рӯшноӣ дар Тоҷикистон таҷрибаҳои муваффақ барои вусъатдиҳии ҳуқуқ ва имкониятҳои иқтисодии занону духтарон ва пешгирии зӯроварӣ дар оила ва иштирокчиён ибрози ақида намуданд. В настоящее время, по последним статистическим данным, которые у нас имеются, из, скажем, более 300 тысяч предпринимателей, которые зарегистрированы в Республике Таджикистан, из них 41% это индивидуальные предприниматели, 49% это диханские фермерские хозяйства и 9% это, скажем, средний и крупный бизнес. Но, к большому сожалению, женское предпринимательство у нас не очень развито по сравнению с нашими странами наших соседей. Нам нужно всячески стараться привлекать больше девушек и женщин, потому что их потенциал не используется в полной мере для развития предпринимательства Республики Таджикистан. Они очень могли бы внести свой вклад в дело развития экономики Таджикистана. лоиҳа бо ташаббуси Нури Рӯшноӣ дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. ташаббуси Нури Рӯшноӣ шарики глобалӣ ва бисёрсола байни Иттиҳоди Аврупо ва Созмони Миллии Муттаҳид аст, то ҳама шаклҳои зӯроварӣ нисбати занон ва духтаронро то соли 2030 аз байн барад. гузориши Насиб Ҷонабоев ва Аҳаҷон Раҳимов барои барномаи иттилоъоти Хабар.